ҳамасола дар ватани азизамон фестивали ҷумҳуриявии сайри гули лола баргузор мегардад ки шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ бо пешниҳоди композитсияи беҳтарин сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. имсол низ ноҳияҳои шаҳри Душанбе барои иштирок дар ин фестивал омодагии хуб дидаанд. дар кӯчаву хиёбонҳо ва боғу гулгаштҳои пойтахт имрӯз мо гулҳои рангу зебои лоларо мебинем ки чӣ гуна зебоии баҳорро таҷассум мекунанд. имсол рависати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур дар ҳудуди ноҳия наздики 400 000 дона пиёзаки гули лола шинониданд ки ба ҳусни шаҳр зебоии дигар зам мекунад. ба хотири фестивалозмони сайри гули лола гулҳои лоларо шинонидем. дар кӯчаи Аҳмади Дониш ҳозир мо ҳузур дорем. зиёда аз 175 000 гул шинондем. ба заҳматҳои бисёр ин гулҳоро ба даст овардем. тӯли 3 моҳ аст ки мо дар ин гули лола меҳнат мекунем. ба кӯчаҳои шаҳри Душанбе мебароем, бо гулҳои дасти худамонро мебинем. ҳамаи заҳматҳоро фаромӯш мекунем. бо хурсанд мешавем ки кӯчаи қадар зебо шудааст. кӯчаи Аҳмади Дониш бо гулҳои рангуранги лола хеле зебо оро дода шудааст ки ҳамарӯза садҳо нафар сокинон ва меҳмонони пойтахт аз ин гулгашти зебо дидан мекунанду ҳаловат мебаранд. кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур ҳамасола кӯшиш мекунанд ки бо омодагии ҷиддӣ дар ҳама даврҳои фестивали сайри гули лола фаъолона ширкат варзанду сазовори ҷойҳои намоён гарданд. дар баробари аз ин кӯчаи Аҳмади Дониш мо дар кӯчаи Садурдин Айнӣ, хиёбони Рӯдакӣ гулҳои пиёзаки зиёд шинондем ки ҳозир нашну намоён дора. ҳамаи гулҳомон аз зиёда аз 385 000 мебошанд. ҳозир ҳамин гулҳомон ҳамин хеле нашну намо хуб доранд. ҳадаф аз баргузории ин озмун пеш аз ҳама баландбардоштани сатҳи донишу маърифат, фарҳангу ҷаҳонбинӣ, бедор намудани завқи зебоипарастӣ дар зеҳни ҳар як сокини мамлакат, ободу зебо намудани ҳар хона, кӯча, маҳалла, деҳат, деҳот, шаҳрак, ноҳия, шаҳр, вилоят ва ҷумҳурӣ мебошад.